изҳороти маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон 21 июни соли 2021 соати 19 гурӯҳи мусаллаҳи ҳаракати Толибон ба комиссарияти сарҳадии Шерхон бандари вилояти Қундузи Афғонистон ҳамла намуданд. Дар натиҷа зандухӯрди мусаллаҳона ки то соати 9 санаи 22 июн идома ёфт, 134 хизматчии ҳарбии қувваҳои ҳукумати ҷумҳурии исломии Афғонистон ба муқовимат тоб наоварда маҷбур шуданд бо мақсади наҷоти худ тавассути минтақаи ҳудуди муҳофизатии дидбонгоҳи 3 ва 4-уми отряди сарҳадии 5 сарҳади давлатиро убур карда ба самти ҷумҳурии Тоҷикистон фирор намоянд. Сарҳадбонони тоҷик бо ба инобат гирифтани маънавиёти инсондӯстӣ ва ҳусни ҳамҷаворӣ маҷбур шуданд ба гурезагони иҷборӣ ба қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозати вуруд диҳанд. Дар миёни ҳарбиёни ҷумҳурии исломии Афғонистон 4 нафар маҷрӯҳ ва 1 нафар кушташуда қарор дорад. Вазъият дар хатти сарҳади ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии исломии Афғонистон дар минтақаи мазкур мураккаб арзёбӣ гардида, теъдоди умумии хизматчиёни ҳарбии афғон ки аз дасти Толибон дар Шерхонбандар захмиву кушта ё асир афтоданд, то 100 нафарро ташкил медиҳад. Тибқи маълумоти тасдиқшуда, 10 рӯзи охир дар 4 вилояти бо Тоҷикистон ҳамсарҳади ҷумҳурии исломии Афғонистон задухӯрдҳои мусаллаҳона байни қувваҳои ҳукуматӣ ва ҳаракати Толибон идома дорад. Дар натиҷаи вулусволиҳои Чоҳёб, Янгӣ, Қалъа, Дарқат, дашти Қалъа, Хоҷагори вилояти Тахор, вулусволиҳои дашти Арчи, Имомсоҳиб ва Қалъаи Золи вилояти Қундуз 2 гузаргоҳ, Шерхонбандар ва Кокул ба дасти Толибон гузаштанд.